Шукари Сабрин, читай дорота хурди? Салом, достони азиз, хурдам дорома, камтар касал шидам охи, вот, хай соз шидестам, грипп шидам камтар, больничный даем, и на достони азиз, хай шиштам хонада камтар бекор шидам, зато комментариоры хондестам, бисёр минадорум барой гапой хуб. Комментарио наз менависам? Барой комментариои назтон, барой лайкотон, рахмати калон достони азиз, ма ҳамаи комментариора мехонам. Вот, яки ҳастанд одамое ки, например, зарфшонам мечаконам, якта нависондай, як одам таги видеое ки дар бораи Фаберли гап задем ку, дар бораи падарко. Нависондай, бе пули чӣ? Аввал 2000 рублӣ харид мекунӣ, агар гузашти айзина ба и падаркара мегирӣ, ду каталог харид мекунӣ, 5-6 ҳазор ба соҳиби ин мешӣ. Ура! Бо ура гуфта. Надониста гап мезанем. Надониста, охи, достони азиз, и хеле вообще неста. Полностью информацияро дига хел гуфтем. Рост. Вақте ки шумо регистрация шидем, на самом деле 1500 скидка, агар дар Россия бошед, харид мекунем. Барои хонаи хона арзон, скидко қати, так харид мекунем. Каталоги дигариш, следующий каталог 1000 минимум 1000 харид мекунем, уже падарка шумо да меояд. Шумо барои хонаи хона мегирен, арзон, чизи бо сифат. Масоатои мо ҳамашон сертификати ҳалол доранд. бо соҳиби падарка мешавем. 5-6 ҳазор мо ҳеҷ вақт харид намекунем барои падарка якумшагӣ. Ихел накин. Беҳтарин кори Фаберли бовар кунед духтарҷон. Беҳтарин. Оли кора ма ҳамиҷа мемонам духтаракои Фаберли, духтаракои действительно фаҳмидагиян ки дар Фаберли пул ҳастай, ҳамин кора сахт қапидагиян. Дар як каталоги мо 21 рӯзай. Духтараки тоҷики худмон ку миллион кор мекунад духтарҷон. Дар як каталог. Фаҳмидем? Духтарако ҳастанд 20000 сомон кор мекунанд. 15000 сомони хати кор мекунам, 200,000 российский, 300,000 российский дар 20 рӯз мегирам, 21 рӯз мегирам духтарҷоно. Духтаракои ки ягон мактаби олира як тараф биста, мактаби миёна дар ҳатто хонданӣ нестанд. Духтаракое ки мисол забони русиро намедонанд, дар ин кори мо забони русиро донистан ҳатмӣ нестай, маълумоти олӣ доштан ҳатмӣ нестай. Фақат шумо камтар гап зада битонен, фикри худтона фаҳмонда битонен, тамом муомила карда битонен. Ҳо достони азиз, инами ҳамаш барои чӣ? Барои ки кор мекунанд. Не на словах себя показывают, таги комментариода, хай хафа нашавен, аму одами ки нависондай, неки кор мекунанд, да? Духтарако действительно кор да хачона нишон метан. Они таги комментариода умничать мекунанд. Хачона хали доно мегиран, и именно исан, типа, спорит мекунанд. Вақте ки шумо кор даромаден, дар группа ки даромаден, қати мо кор кардем, ҳамаи кора мо мефаҳмонем. Ҳамаи кора объяснять мекунем, тарзи одам меуфтана, тарзи мисол команда сохтана. ҳама ҳамин нозукиҳои кора мефаҳмонем. Як духтарако боло рафтестан, як миллионер шидестан. Шумо наметонем, иншолло ки метонем. Фақат гапи тамбало, гапи духтаракое ки нахостан кор кардан, боло нарафтан, тамбалӣ кардан, пули тайёршон форида, гапи вайро бояд шумо гӯш накунед. Фақат видеоҳои духтаракое ки пешравӣ кардагиян, муваффақ шидагиян вайро тамошо кунем. Мотивация бигирем достони азиз, духтаракои азиз, ина марҳамат, баъд кора сахт бигирем, да, кор кунем. И хали таги комментариода, таги видеода, комментариода баромад накнем, кор бикнем, ина. Баъзеҳош кор намекунанд, наметонанд аёҳдаи кор намебуранд, баъд дига наставник виноват, директор виноват, баъд ҳама виноват кроми худи ваё. ҳамин хабар. На самом деле духтарҷоно ку беҳтарин кори Фаберли, беҳтарин маркетинг план дорем мо. Барои аниқ кора фаҳмидан дар рақамҳои болои экран бинависен, ҳамаи кора мо шуморо подробно мефаҳмонем. Обучение бесплатно, регистрация шудан бесплатно. Ягон кас шуморо қарздор намекунад, банкрот намешавед. Баъзеҳо мегӯянд ки банкрот намешавад, қарздор намешавад, пай марҳабо. Не, барои чӣ шумо қарздор мешавед, банкрот мешавед? Ҳолонки мо ягон кас қарз намекунад. Баъд духтарҷоно эҳтимол шавҳарот напарсида, баъд биёем. Баъд омада регистрация шавем ки баъзеҳо мегӯянд ки мефаҳмонӣ ба тамоми санъаташ, ба тамоми нозукиҳош ма кора мефаҳмонам. Баъд мегӯяд ки пай марҳабо ма барам шавҳар мапурсам. Аввал шавҳаротона бипурсен духтарҷоно. Ҳозир дар ҳама ҷо ҳаст дар бораи кори Фаберли. Маркетинг план чӣ хел кора дар ҳама ҷо ҳаст, ҳам дар Инстаграм, ҳам дар Ютуб, ҳама ҷо. Битонед тамошо кунед, хушро фаҳмед. Агар ки розӣ шудан шавҳаротон пурсен, баъд биёед, ма шуморо боз ҳам бо равшанӣ меандозам, кора мефаҳмонам, баъд ма шумо регистрация мекунам, баъд регистрация шудан полностью баъд кора аз нул бо меомӯзонам, то директория шуморо бурда мерасонам. Ин аст духтарҷоно. Ҳо достони азиз, марҳамат, биёед кати мо кор кунем.